ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз, ҳозир торти медовӣ мекунам. Иҷада мода 200 грамм асал дар корай, 2 кошукча содда, 200 грамм шакар, 180 грамм маргарин, неким 200 грамм ам боша меша ва 1 пачка разрыхлитель, орда баъд мефаҳмонам чанқа мерава барои хел то ҳаму теста хеле сахти бад нашиданаш ҳамқа дар корай ба чашм мебинем. баъд иҷада 7 дона тухмай барои торти медови нормальни размериш на он қадар калони баъдами листи одилда туғри мебиёяд. тамошо кунед дӯстони азиз, бо мо бошед. иҷа тухмора ба миксер қати шакар мезанем. асала дар газ гарм мекунемша, мекоемша, нишон метиҳем ҳозир чӣ хел мешавад. тамошо кунед. иҷа як каструлда мегирем асала, 200 грамм асал 1 пиёла мешавад. инами асала ҳозир қати 2 кошукчаи майда содда қати сирх мекунем. вақте ки сирх кардем шуде маргарина дар он шуда меандозем, дар ҳамун гармиш аралаш мекунем. баъд дар инҷа тухмама қати шакар задам дурнида медозем, мекунем. دона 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 یارکم خلق کرده نمیای خانه الا گل دона دona الا گل دona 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 یارکم خلق کرده نمیای خانه الا گل دona دona شامی فراقش کی چکیده الا گل دona دona الا گل دona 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 یارکم خلق کرده نمیای خانه الا گل دona دona الا گل دona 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 یارکم خلق کرده نمیای خانه الا گل دona دona یارکم
ина тамошобинони азиз, заварной крем барои торти мидовӣ тайёр мекунам. иҷа 300 грамм шакар, 600 грамм шир меандозем, баъд 3 кошук крахмал, 1 та ванилин, орд, 3 кошуқи дига орд меандозем. бениҳоят рецепти бамаззаҳаи ҳами мидовӣ ҳамқа питаца кадаги мулоимаки хушрӯомадаги кремшам да амхе тоғри омадаги. агар хоҳем бо ҳами порсияи крема бисёртар мекунем. маскаша маргарина зиёдтар меандозем. қатиси гӯшонкаш беҳад бамаза мешавад. 12 сол шуд ман ҳами рецепта мепазем тайёр мекунам. бениҳоят торти бамаззаҳай барои дархости подписчикои ман мебошанд ки ина то охирша сёмка кардам. Мархамат ки маро денастеним да поздравлят кади Мархаматона дӯст медорам. Иқад гапои нағзро нағз навистем да комментария. Чизаи хушрӯ навистем.
мерем ака. тамошобинони азиз, мо омадем нами ҷа ӯ рӯз омадагимо раҳда сёмка кардам, мо ҳамҷа омада шитагӣ будем. ина бо омадем ҳаво гарм шуда ҷа бинем ҳамқа одам бисёрай, ҳама шиштагиай гудакошон қати баъди ифтор прогулка омадагиян. каям ним соат шиштем ака мерем хона, гудако камтар ҳам бозӣ карданд. рӯзона ха берун намебураян гарми бадай. шав инами баъди ифтор хай берунда бегаи буромадан иқа бозӣ кардана. омадем немҷа баъди ифтор ташна мондиян. Ягон чида овушон наовардам. желание омаданам набуд. Инами бисёри баъд биёбирем када ина омадем. Ана ака ташна мондум меган. мерем ака хона мерем. Зайнаб гуфт раҳмат барои ҳама ки суханои нағз навистен. тамошобинони азиз, ҳаматон дар раҳмати калон, раҳмат ки таманниётҳои хуб карден ҳаматонда. дӯстони азиз, кадоме ки подписатсия кардагӣ нестед, дар канали мо подписатсия кунен, лайкро фаромӯш накунен, дастгирӣ кунен. медонам ки бисёртон видеои моро тамошо мекунен, лекин подписатсия накарда тамошо кардестен. подписатсия кунен, бо иншоалло видеоҳои нағз баҳри шумо пешкаш мекунем. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошем.